ассалому алейкум подписчикои азиз, ҳама каса созен хубем. Боз як грандиозни аксияга дар мағозаи ҷонон фатои хушрӯра бинед духтаро 450 сомон буд. ҳози аксия қатӣ 200 сомон шудаги бу касе ду тасета мега духтарошаку бо тахфиф мекунанд духтараку. И хушрӯгира бинед духтаро. ҳози абзор мекунем бибинем. шлефдор элза борин духтараку. свети бардови темне аҷоиб буд. размира чанд сола то чанд сола дорад? ҳами 2 сола то 10 сола ҳаст. ай 2 сола то 10 сола. сета духтаратона яхела кадам метонед духтараку. хушрӯ ина духтараи хушрӯи ма нигоҳ кунен. аҷоибот хушрӯ 200 сомон ай бовар мекунен. 200 сомон духтараку. 200 сомон дар мағозаи ҷонон даҳум дарвоза магазинои шишагӣ. магазини рақами 6 мешавад? ина духтара 25 бахшиш 25 будай. метонем биёин ай наздик харидорӣ кунем. метонем ватсапи савдогар мондам заказ кунем, доставка мекунанд. аллакай наврӯзӣ сар мешавад. ҳамада тихта чакан дар кор мешавад. ана иноям нигоҳ кунем. И вариантоша бинед духтаро вообще необычный бад. ина аҷоибот хушрӯ ремонта кош кати расвет коша. ё чанди? инам 200 метим. 200 сомон $35 хардагиан духтарако. ҳозир ба зарар додаистем. бори турецкия духтаро катисовоиро одамои хардаги медоданд. касе дае 450 сомон хардаги зиғ нашавад. аллакай мо аксе сар додагием духтарако. 200 сомон. дар инҷа я расветкаро нишон надодем хушрӯ. анаваи хушрӯ нишон надодем. ҳозир як бор дига иншам абзор кунем. духтаро и хушрӯги фатара бинен охи бовар кунед дилам ҷиғ мега. 200 сомони бозори Корвон даҳум дарвоза магазини шагӣ магазини рақами 25 духтаро мағозаи ҷонон доставка дорад духтарако. абадо кам доранд духтаракои фатачаҳо.